Салом, дарсҳои забони тоҷикӣ дар канали Universe. Дарси сеюм муайянкунанда, пуркунанда ва ҳол. Дар дарси сеюм ман мехостам, ки аз муайянкунанда оғоз намоям. Муайянкунанда аъзои пайрави ҷумла буда, предметеро аз ягон ҷиҳат муайян мекунад. Яъне ки предметро масалан мегирем аз ҷиҳати ҳаҷмаш, солаш, рангаш, сохташ ва монанди инҳо муайян карда метавонад. Ва муайянкунанда ба саволҳои чӣ хел, кадом, чанд, чандум, кӣ, чӣ ҷавоб мегардад. Азбаски ифодаи аломат аз ягон ҷиҳат, чӣ хеле ки мо гуфтем ва хосият махсуси сифат аст, муайянкунанда бештар бо ҳамин ҳиссаи нутқ ифода мегардад. Масалан мегирем оби соф, иморати баланд. Калимаи соф яъне ки обро муайян мекунад аз ҷиҳати масалан мегирем хусусияташ ва баланд бошад агар иморатро аз ҷиҳати сохташ муайян мекунад. Дар баробари ин исм, ҷойнишин, шумора ва сифати феълӣ низ ба тарзи фаровон ба вазифаи муайянкунанда истифода мегардад. Китоби муаллим, дарси якум. Ба вазифаи муайянкунанда мастар низ меояд. Орзуи дидан, майли хондан. Дар забони тоҷикӣ бояд мо бигӯем, ки чунин муайянкунандаҳои мастарӣ бисёр ба назар мерасанд. Муайянкунанда бо муайяншаванда аз ҷиҳати сохту шаклашон бо бандаки изофӣ ва баъзан бе он метавонанд алоқаманд гарданд. Масалан дар мисоли якум ва дуюм. Гули сурх, нони гарм, барги гул. Беҳтарин талаба, калонтарин шаҳр, дуюмин кӯча. Дар мисоли якум ин буд бо баднаки изофӣ ва дар мисоли дуюм бошад бе он. Ва мо метавонем, ки дар мисоли дуюм бандаки изофӣ низ ҳамроҳ кунем. Масалан ин чунин тарз мегирад: талабаи беҳтарин, шаҳри калонтарин, кӯчаи дуюмин. Муайянкунанда ҳам сараъзо ва ҳам аъзои пайрави ҷумларо, ки бо исм ифода мегардад, муайян кунад. Достони нави шоир ба ҳама маъқул шуд. Дар кӯчаи мо бинои калон сохта шуд. Яъне ки нави шоир дар ин ҷо ва бинои калон бошад агар муайянкунандаҳо, яъне ки аз ҷиҳати солашон масалан мегирем ва сохташон муайян карда истодаанд. Мо 60-солагии шоири маъруф Мирзо Турсунзодаро ҷашн гирифтем. Яъне ки маъруф ин калимаи муайянкунанда мебошад. Ва ман бояд бигӯям, ки устод Мирзо Турсунзода як шеъри хубе доранд, ҷони ширин. Агар касоне ки ин шеърро аз ёд донанд, ман мехостам, ки комментариҳои худро мегузоштанд. Ҷойи муайянкунанда дар ҷумла бошад агар, муайянкунандаи изофӣ баъд аз муайянкунанда меояд ва муайянкунандаи беизофӣ бошад пеш аз муайяншаванда. Масалан дар ин ҷо оби сои чуқури камбар дар беруни қишлоқ ба сои калоне мебаромад ва 2 нафар моҳигир ба об тер андохта истодаанд. Ман мехостам баъд аз муайянкунанда ба пуркунанда ҳамроҳ гузарем. Предмете ки таъсиру ҳаракати амал ба он гузаштааст, пуркунанда меноманд. Ё қоидаи дигар, пуркунанда аъзои пайравист, ки ба кӣ ё чӣ нигаронида шудани амали хабари ҷумларо возеҳ мегардонад. Мо ҳурмат мекунем. Мо калонсолонро ҳурмат мекунем. Дар ҷумлаи якум маънои амали хабар пурра ва равшан нест. Яъне ки ба кӣ нигаронида шудааст дар ин ҷо оварда нашудааст. Дар ҷумлаи дуюм калимаи калонсолон ба кӣ нигаронида шудани амали хабарро пурра ва возеҳ намудааст. Пуркунанда бештар бо исму ҷонишин ифода ёфта ба саволҳои киро, чиро, аз кӣ, аз чӣ, бо кӣ, чӣ ва ғайра ҷавоб мешаванд.
Пуркунанда ба хабартобе буда бештар бо воситаи пешояндҳо ва пасоянди роҳ алоқаманд мегардад. Меҳмонро мо шинохтем. Яъне ки чӣ хеле ки шумо мебинед, дар ин ҷо бо пасоянди роҳ ҳамроҳ гардидааст. Ҷойи пуркунанда дар мобайн ва аввали ҷумла омада метавонад. Ман медонам, ки шумо ҳамаашро нағз мефаҳмед. Таги дилатон ба ин корҳо розӣ, аммо қасдан гапро ба дигар тараф мекашед. Шуморо ба суди виҷдонатон ҳавола мекунам. Яъне ки чӣ хеле ки шумо мебинед, дар ин ҷо аллакай пуркунандаҳоро муайян карда шудааст. Дар қисмати сеюми дарс бошадагар, мо ҳамроҳӣ бо шумо ҳолро мегузарем. Ҳол низ аъзои пайрави ҷумла буда, замон, макон, сабабу мақсад, тарз ва миқдору дараҷаи амалро мефаҳмонад. Ҳол ба саволҳои кай, аз кай, то кай, куҷо, ба куҷо, аз куҷо, чаро ба монанди ин саволҳо ҷавоб мегардад. Ва бояд бигӯям, ки ҳол асосан дар ҷумлаҳо бо зарф ифода мегардад. Ҳол ба хабар тобеъ буда ба воситаи пешояндҳои то, дар, ба, аз, бе, бо, аз сабаби, бо мақсади, бо вуҷуди ва баъзан бе пешояндҳо алоқаманд мегардад. Ҷойи ҳол дар ҷумла бошад агар, ҳол низ дар мобайн ва дар аввали ҷумла меояд. Ҳафтнафарон акнун то рафт равшантар медиданд. Дар мисоли дуюм бошад, пагоҳии душман ҷангалро ба зери тирборони тӯб гирифт. Дар ҷумлаи якум ҳол дар мобайн омадааст, яъне ки бо пешванди то ҳамроҳ гардидааст калимаи то рафт, ва дар мисоли дуюм бошад ин пагоҳи кай. Дар ин ҷо аллакай мо мегузарем ба қисмати вазифаи хонагӣ. Вазифаи хонагӣ барои дарси сеюм мебошад, яъне ки шумо мебинед, муайянкунанда дар машқи муайянкунанда шумо бояд ба ҷойи нуқтаҳо калимаҳои муайянкунандаҳои мувофиқро гузоред. Ва дар машқи пуркунанда низ чунин мебошад. Ин дубайтӣ аст ва ман мехостам, ки дубайтиро низ шумо ёбед, ки ин ба кӣ тааллуқ дорад. Ва дар машқи ҳол бошад агар, шумо метавонед худатон дар комментария ҷумлаҳое нависед, ки масалан мегирем ҳол дошта бошанд. Дар дарси дуюм мо гуфта будем дубайтиҳоро нависед ва ёбед, ки онҳо ба кӣ тааллуқ доранд ва мубтаду хабари онҳоро низ муайян кунед. Дар ин ҷо бошад агар, аллакай ҷавобҳои вазифаи хонагии дуюм оварда шудаанд. Ба ҳамин дарси мо ба охир мерасад. То дарсҳои оянда.